субҳи 7 октябри соли равон раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ба шаҳри Левакант сафари кори доштанд. раиси вилоятро намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Левакант, раиси палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон Қарахон Чилазода, раиси шаҳри Левакант ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. нахуст дар майдони парчами давлатии шаҳри Левакант маросими туҳфасупорӣ ба пешсафони маъракаи ҷамъоварии пахта ва мулоқот бо фаъолону сокинони шаҳр доир гардид. мавриди зикр аст ки кишоварзони заҳматқарини шаҳри Левакант яке аз аввалинҳо шуда аз иҷрои дурнамои истеҳсолии пахтасупорӣ баромаданд. дар шаҳри Левакант соли ҷорӣ дар майдони 1084 гектар кишти пахта гузаронида шуда, санаи 3 октябри соли ҷорӣ дурнамои истеҳсолии пахта таъмин гардидааст. зарофарони шаҳр ба ҷои 2410 тонаи дурнамо ба миқдори 2411 тона пахта супурданд, ки зиёда аз 100% ташкил дода, ҳосилнокӣ аз 1 гектар ба 22,2 центнерӣ расонда шуд. хоҷагиҳои пахтакори шаҳр иқдом гирифтанд ки ҳосили боқимондаро то охири мавсим ба пуррагӣ ҷамъоварӣ намуда, ҳосилнокиро аз ҳар 1 гектар ба 25-30 центнерӣ расонанд. кооперативи тиҷоратии тухмипарори Ботробод ҳамагӣ дар майдони 249 гектар мавҷуд буда, аз ин 206 гектар пахта мо нави австралӣ дар соли хоҷагидорӣ 2020 киш намудем. то ба имрӯз мо ҳосилнокиро ба 488 тонна расондем. аз ҳар 1 гектар ба 24 центнер рост меояд. ҳоли ҳозир ҳосил фаровон мебошад. мо ҳаракат мекунем ки боз 150 тонна дигар ҷамъоварӣ карда ба давлат супорем. дар шаҳри Левакант хоҷагиҳои деҳқонӣ ки самташон ба пахтакорӣ нигаронида шудааст 43 ададро ташкил намуда, ба пуррагӣ аз иҷрои нақша баромадаанд. дар қисмати зиёди хоҷагиҳои деҳқонӣ тухмии австралиягӣ, флеш, хатлон 2014 киш намуда ҳосили хуб ҷамъоварӣ намуданд. зимни вохӯрӣ қайд гардид ки барои тараққиёти минбаъдаи иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи пахтакориро бояд рушд диҳем. аз ин рӯ кишт ва парвариши пахта дар ҷумҳурӣ вилояти худро гум накарда, зарурат ба истеҳсоли маҳсулоти он рӯз то рӯз меафзояд. ҳукумати кишвар инро ба хубӣ эҳсос намуда, оид ба корҳои селексионӣ, навбарории марбут ба пахта ва вусъати фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонии пахтакор қарорҳои дахлдор ба тавсиб расондааст. Қурбон Ҳакимзода ба кишоварзон ва пахтакорони шаҳри Левакант барои сарбаландона баромаданашон аз иҷрои дурнамои истеҳсолии пахта изҳори сипос намуда, ба хоҷагиҳои пешқадами шаҳр сипосномаҳ ва тӯҳфаҳои арзишманд тақдим намуданд.